забон рукни муҳими ҷомеа ва яке аз воситаҳои асосии муошират ба ҳисоб рафта пайвандгари миллатҳо аз замони гузашта то кунун мебошад. Барои рақобатпазир будани соҳаҳои муҳими фаъолияти давлат дар бозори ҷаҳонӣ нақши мутахассисони сатҳи байналмилалӣ пеш аз ҳама донандагони хуби забонҳои хориҷӣ муҳим мебошад. Ҳамин аст ки соли 2003 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русию англисӣ қабул гардид ки яке аз ҳадафҳои онро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қадами баробар гузоштан ба ҷомеаи пешрафтаи ҷаҳон ном бурданд. мақсад аз чорабинии имрӯзаи мо бештар гардидани хонандагон, ҷалб намудани хонандагон ба омӯзиши забони англисӣ. ҳамин аст ки мо дар имрӯз тибқи нақшачорабинии шӯъбаи маориф фестивали забони англисӣ баргузор гарда истодааст. дар ҳамаи муассисаҳои таълимии ноҳияи Вахш чунин чорабиниҳо, фестивалҳо ва конференсияҳо идома ёфта истодааст. дар муассисаи таълимии рақами 10 ноҳияи Вахш бо иштироки васеъи хонандагон ва омӯзгорони забони англисӣ чорабинӣ зери унвони моҳвораи забони англисӣ доир гашт. роҳбарияти ноҳия зимни баромад таъкид доштанд ки забон рукни муҳими ҷомеа ва яке аз воситаҳои асосии муошират ба ҳисоб рафта пайвандгари миллатҳо аз замони гузашта то кунун мебошад. барои рақобатпазир будани соҳаҳои муҳими фаъолияти давлат дар бозори ҷаҳонӣ нақши мутахассисони сатҳи байналмилалӣ пеш аз ҳама донандагони хуби забонҳои хориҷӣ муҳим мебошад. дар ҷараёни моҳвораи забони англисӣ аз ҷониби хонандагон шеъру сурудҳо иҷро ва монолог миёни хонандагон бо забони англисӣ доир карда шуд. иштироки фаъолонаи хонандагон дар ин чорабинӣ аз он далолат медиҳад ки воқеан ҳам хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Вахш рӯ ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ оварданд ва ба масъалаи аз худкунии забонҳои хориҷӣ масъулини соҳа таваҷҷӯҳи заруриро равона карданд. мо иборатан як моҳ мешавад ки бо забони англисӣ тайёрӣ дида истодаем ва имрӯз мо дар фестивал иштирок менамоем. ман мехоҳам ки дар оянда яке аз забондонони беҳтарин шавам. дар воқеъ бо тақозои замон имрӯз ҳар фарди бедордир худогоҳ бояд барои омӯхтани забонҳои хориҷӣ кӯшиш кунад, ба мутолиаи китоб диққати аввалин дараҷа диҳад ва барои баланд бардоштани маърифатнокии худ сайъу талош намояд, бахусус ба омӯзиши забонҳои англисию русӣ ҳамчун забонҳои муоширати байналмилалӣ эътибори аввалин дараҷа диҳад, зеро омӯзиши забонҳои хориҷӣ донистани 3-4 забони хориҷиро пешвои миллат барои ҳар як ҷавон муҳим ва тақозои замон меҳисобанд.